Мошин ба нархи велосипед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Мошинчаи 04 09, чӣ мегӯянд, 04 ки красавчикак, бародаро. 04 ра бераҳмаш ина кадмет ки ина ҳамаи гуноҳоша нишон ки ина ҳамҷакша шаки дияндаги ҷои кандай бифурш меги, чӣ меги. Мошинча ба тамоми санъат чай, бародарои азиз, ки яқибш хуй мешава. О, хуй мешуда. Инаҳа, ина мошинчара бини, бародаро, мошинчара бераҳмаш. Хулоса ки мошинчаки тенҷ, а як бародари тоҷики худму дароша бокуш хеле. Бо бача, бо пул ча мешки ку. О, бача, бо итари дора пул ча биҷо дароя хуймди. Оҳ, ина бо дигаҳ кунӣ. Хулоса, мошинчак тенҷ, бародаро, салонаш тоза, чехол задагӣ, ҳай ба тари хидмат. Ина, бачао, мошинчара бераҳмаш. Ина, бародарои азиз, 150 таш мега, бо чӣ мега, нарх мешава. 150 та мега, бо нарх мешава. Хулоса, қатиш суҳбат кунед, соҳибаш қатӣ. Ина, илтимос, видеоро паҳн кунед, то одамои мошинхар бибинанд. Ина, бародарои қанд, мошинчара бераҳмаш. Занг зани, соҳиби мошин ше. Ку биё, ҳай ки ҳоҷӣ. Ина мошинчаи зур, бачаҳо. Занг бизан, 150, хай бо арзун меша. Майли, ҳайш бо пул қатӣ. Ина, бачаҳако, мошинча нархи арзун, документош 100%. Хуб, худо нигаҳдор, барори кор. Видеоро хай дарунша боз мешинем, тамошо кунем. Ина, бародари азиз, мошине ки гуфта, мошине ки ҳозир ина реклама кардем, акара нишон додем. Ина ҳозир мана баъзи хона бурдаста, рангаш сархи сиёҳ чатопай. Хулоса, дар ақи бачам шидага, нишонаш натем. Салон бомба, шароитош тенҷ. 105 хеле гуфтам, 150 000. Занг бизани, бародаро, мошинча, мошинчаи тенҷа. 150, хел бо қачи чахчах кунем, мумкин арзонтар кунем. Нархи айфон 16 Pro Max чанд шуда, намедонам. Хуб, бародаро, ина мошинча механик ина. Яъне ки ҳамаш пул қатия. Обогрев дошта бо мошинчара бераҳмош. Инис мерем, оста оста, не, оқиби автобус мерем. Хуб, бачаҳо, хеле аввал мошина нишон додам, ина бо нишон додам. Иншаллоҳ, занг бизанед. Мошини арзун нак мегуфта, ина мошини арзун. Худо нигаҳдор.